бо шарофати истиқлолияти давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳама гуна намуди варзиш рушд намудааст ва тибқи мушоҳида дӯстдорони варзиш дар кишвар кам нестанд. қаҳрамони навбатии барномаи Гурдофарид навраси бо маҳорату нерӯманд ва ҷасур Малика Раҳимова мебошад. мавсуф 5 сол боз инҷониб аз намуди теннис машқварзӣ мекунад. ба ин духтараки оромтабиат нозукиҳои ин намуди варзишро дар муассисаи давлатии мактаби махсуси варзиши оид ба теннис мураббӣ Далер Қурбонов меомӯзонад. тӯли 5 сол мешавад ки ман Маликаро машқ ва тамрин медиҳам ва яке аз шогирдони беҳтарини ман мебошад. тӯли 5 сол ки машқ мекунад, дар ин тӯли 5 сол мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дохили мактабӣ дар ҳамин мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол намудааст ва охирон мусобиқае ки моҳи март баргузор гардид, аз санаи 15 март то 20 март чемпионати ҷумҳуриявӣ буд. дар ин чемпионат иштирокчиён аз дастаи Хуҷанд, Хатлон ва ноҳияи тобеи марказ яъне Регар ва Душанбе 1, Душанбе 2 иштирок карданд. дар ин мусобиқа Раҳимова Малика чемпиони яъне ғолиби мусобиқа гашт ва ман аз ин шогирдам хеле боварӣ дорам ки дар оянда давлат парчами Тоҷикистонро ба мебардорад. волидони Малика аниқтараш модараш бисёр кӯшиш намудааст ки фарзанди ӯ теннисбози хуб шавад ва бо маслиҳати мутахассисони соҳа ӯро ба ин машқгоҳ оварданд. рӯзҳои аввали омадан ба Малика бо вуҷуди дӯст доштани ин намуди варзиш машғул шудан ба теннис на он қадар писанд буд, зеро мавсуф аз уҳдаи тамрину бозӣ ва сабқат кардан ба хубӣ намебаромад, вале бо мурури замон ва тамринҳои пай дар пай ӯ аллакай дӯстдори ин намуди варзиш асту иштирокчии фаъол дар мусобиқаҳои варзишӣ. тӯли 5 сол аст ки дар ин намуди варзиш машқ мекунам. маро ба инҷа модарам оварданд. ман мехоҳам дар оянда чемпиони республикаи худамон бошам. ман ба мураббиям Қурбонов Далер бисёр ташаккур мегӯям ки маро то ба ин дараҷа оварда расондааст ва дар оянда ман кӯшиш менамоям ки чемпиони республикаамон шавам. боиси қайд аст ки ин намуди варзиш дар мамлакат сол ба сол рушд намуда теъдоди дӯстдоронаш низ зиёд гардида истодааст. ҳамзамон варзишгарони тоҷик аз намуди теннис дар баробари иштирок дар мусобиқаҳои дохилӣ дар сабқатҳои сатҳи байналмилалӣ низ иштирок намуда ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида истоданд. барои тамрин аз ин намуди варзиш барои дилбохтагони теннис айни замон дар кишвар майдонҳои муосир бунёд гардидааст ва ин имконият медиҳад ки теннисбозон бештар ба ин намуди варзиш ҷалб гарданд. гуфтам ба маврид аст ки ба намуди теннис кӯдакону наврасон шавқи беандоза доранд. чеҳраи барнома Малика Раҳимова низ аз зумраи он наврасонест ки мехоҳад дар оянда бо иштирок дар сабқатҳои сатҳи баланд чун теннисбозони машҳур ба камол расад. ман бисёртар дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар шаҳри Душанбе ва дар шаҳри Хуҷанд иштирок кардам ва кӯшиш менамоям ки боз дар дигар шаҳрҳоям иштирок намоям.
ҳамроҳи малика наврасони зиёд машқу тамрин мекунанд. одобу ахлоқ ва муносибати мавсуф ба ҳамгурӯҳонаш писанд аст. ҳатто дар аксар вақт малика ба онҳо нозукиҳои теннисро мефаҳмонад. ҳар як варзишгари наврас кӯшиш мекунад ки ҳангоми бозӣ ва ё машғул шудан ба теннис бо малика дар як саф бошад. малика духтари хуб мебошад ва ӯ кӯшиш мекунад ки бештар машқ кунад дар ин ҷо ва дар дигар шаҳрҳо ҷойҳои хубро гирад. малика асосан аз соли 2015 дар рӯйхати иштирокчиёни мусобиқот аз намуди теннис шомил гардид. албатта ном бурда аввал маҳорату ҷасорати худро дар сабқатҳои хурди дохилӣ санҷид ва дар натиҷаи нишондоди хуб нишон додан ба мусобиқаҳои шаҳрӣ даст ёфт. дар мусобиқаҳои шаҳрӣ бо гирифтани мақомҳои фахрӣ роҳхати мусобиқоти ҷумҳуриявиро ба даст овард. ҳамакнун ном бурда иштирокчии фаъол дар мусобиқаҳои дохилӣ мебошаду дорои диплому ифтихорнома ва медалҳои ҷойҳои намоён. ман дар мусобиқаҳо бештар сеюм, дуюм ва ҷои якумро гирифтам. мо дар айни замон бо мураббиям машқ карда истодаем ва кӯшиш менамоям ки берун аз Тоҷикистон ҷой бигирам. боиси қайд аст ки малика раҳимова хонандаи синфи 10-уми литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе мебошад. ном бурда дар таълимгоҳ бо баҳои аъло мехонаду рафтори намунавӣ дорад. ба иқрори роҳбари синфашон малика нисбати худ серталаб ва донишомӯз буда кӯшиш мекунад ки ҳамарӯза дар дарсҳо фаъолона иштирок намуда баҳои аъло гирад. маликаҷон хеле духтари босавод, бо маърифат, ба тамкин ва хушахлоқ аст. маҳз ана ҳамин хоксорӣ ва оромтабиатӣ ва хушмуомилагиаш аст ки дар байни ҳамсинфон омӯзгорон сазовори эҳтирому эътиқоди махсус гардидааст. ҳама ҳамсинфонашонро дӯст медонанд, эҳтиром мекунанд. ҳар касеро баҳри коре сохтанд, меҳри онро дар дилаш андохтанд. воқеан ҳам малика барзами он дарсҳо, он фанҳое ки дар муассиса таҳсил мекунаду мехонаду аз паяш аст, шавқи беандоза ба варзиш дорад, махсус ба варзиши теннис. ва ана ҳамин шавқи малика, ана ҳамун саъю кӯшиш, ана ҳамун донишу ҳамаи ана ҳамун меҳру муҳаббати нисбати ана ҳамин соҳаи варзиш буд ки маликаҷон ба дастовардҳои бузурги шарафёб гардид. ман ҳамчун роҳбари синф кӯшиш мекардам ки ҳар як пирӯзиро дастгирӣ кунам, рӯҳбаланд гардонам маликаро. ҳамзамон дар дарсҳо вақте ки дар ягон мусобиқа ширкат меварзид ё ки сазовори ҷои дуюм ё сеюм ё аввал мегардид, ҳамроҳи бачаҳо ягон суханои хуб бо қарсакзаниҳо, бо ягон гӯем ки шеърхониҳо ҳавасманд мегардонем маликаро, то ин ки шавқи ӯ боз ҳам бештар шавад ва ин пирӯзии малика пирӯзии ҳамаи мо омӯзгорону муассиса ва ҳамсинфонаш аст. мо бо малика ҳамсинф ҳастем. ӯ хеле духтари зебо, бо адаб ва хушрафтор аст. ӯ дар ҳама чорабиниҳои дохилии литсеӣ ва берун аз он фаъолона иштирок мекунад. мо хурсанд ҳастем ки чунин ҳамсинф дорем. дар воқеъ иштироки пайдарпай дар сабқатҳои ҷумҳуриявӣ роҳи маликаро ба сабқатҳои бурунмарзӣ боз намуд. ҳамакнун мураббиву шогирд бо тамринҳои пайдарпай ва қавӣ
кӯшиш намуда истоданд ки соли равон берун аз ватан низ дар мусобиқот иштирок намуда парчами кишварро парафшон намоянд. мо низ умед мекунем ки дар оянда малика ҳамчун теннисбози касбӣ ба воя мерасад ва ин намуди варзишро амиқан меомӯзаду дастовардҳои варзишии худро зиёд мегардонад.